рӯзе яке аз дӯстам ба ман қиссаеро нақл кард, ки чунин аст. дар як мошини мусофиркаш менишастем. ронанда мусиқиро монду муҳаррики мошинро ба кор даровард ва ба роҳ баромадем. дар паҳлӯи ман як духтараки зебое менишаст ва маълум буд, ки дарду алами зиёде дорад. ғамгин, хастаҳол менамояд. дар ҳамин лаҳза мусиқии аламоваре садо дод. худовандо, дар ин мулки ғарибам, шудам бемору муҳтоҷи табибам. куҷои модари зорам, куҷои? надорам тоқату сабри ҷудоӣ. ғариб афтодаам, ёре надорам, шудам бемору ғамхоре надорам. ғариб афтодаам дар шаҳри мардум, худо серам бикун аз нони гандум. духтар гирьяро сар кард, мегирист хомӯш беовоз ва бо алам. аз дидани чунин манзара дилам сӯхт. пурсидам сабаби гирьяашро ва ӯ каме ором гирифту дар коғазе навишт: ин саргузашти талх аст, дар ин ҷо гуфта наметавонам. ман ҳам дигар суоле накардам. баъди чанд лаҳзаи хомӯшӣ духтар аз ронанда хоҳиш кард, ки дар истгоҳ манъ кунад. духтар аз мошин фаромаду ман ҳам аз пайи ӯ дар як ҷои хомӯшӣ нишасту ман ҳам нишастам. суоламро такрор кардам. гуфт: бо ҷавоне аз даври мактабӣ шинос шудам ва мо аҳду паймон бастем, ки то охири нафас бо ҳам мемонем. ӯ хостгор фиристонд. волидайн розигӣ доданд ва ӯ ба Россия ба мардикорӣ рафт, то ки маблағе ба даст биёрад. ҳар рӯз телефонӣ бо ман суҳбат мекард. каме маблағ равон кард барои волидон, то тайёрӣ бинанд барои тӯй. вале афсӯс, сад афсӯс, дар Россия ба бемории гурда гирифтор шуда дар беморхона хобониданд. мо бехабар аз ин, ки дар беморхона хоб аст, дар тамос будем, аммо ба мо намегуфт. пас аз чанд рӯзе садои занги телефонӣ шуд. гӯширо бардоштам. аз он тараф садои гирьяву нола меомад. модар ба сад алам мегуфт ба ман: биё духтарам, шербачаи мара чӣ хел зебо шудааст. биё бубин, ба хоби ноз рафтай бачам. воҳ бачаи ормони оча, бедор шавай хоби ноз. баробари шунидани чунин суханҳо дунё дар назарам торик намуд. аз ҳуш рафтам. вақте бедор шудам, танҳо хоҳарам буд дар назди ман. пурсидам: дигарҳо канӣ? ӯ гирён шуду чизе нагуфт. аз ҷой хестаму равон шудам ба сои хонае, ки бояд бо либоси арӯсӣ мерафтам, на бо либоси азогӣ.
баробари даромадани ман ба он хона модари писар фиғон кашиду гуфт: хез бачам, арӯсат омадааст, ӯро танҳо намон. Биё духтарам, нишин, биё. Бубин бори охирон ёри ҷафокору аҳдшиканатро. ӯ агар вафодор мебуд, моро хабардор мекард. ман дигар ҳеҷ чизро ёд надорам. ба ман гуфтанд, ки ҳамон рӯз чандин маротиба даст ба худкушӣ задам, аммо маро аз роҳ гардонданд. чанд муддате дар беморхона беёд хобидам. намедонам ӯ аҳдро шикасту бо ман намонд. то охирон лаҳзаи умр ё ман аҳд шикастам, ё ки нарафтам ҳамроҳ бо ӯ. чаро дунёи ошиқ офаридӣ? чаро ғамро саросар офаридӣ? чаро ишқи ширин не балки талх миёни мову ҷонон офаридӣ? намехоҳам дигар касеро дӯст дорам, чунки меҳри ӯ дар дилам сахт ҷой гирифтааст. ғами дилро ба кӣ гӯям, азизон? ишқамро аз куҷо ҷӯям, азизон? ишқамро гар биёбам бори дигар, кунам ҷонро фидояш, эй азизон. вале афсӯс, маслиҳат додам ба он духтар, то ки дар зиндагӣ дилгарм бошад. умеде дошта бошад ба рӯзи нек. ҳарчанд душвор аст фаромӯш кардани касе ки бениҳоят дӯсташ медорӣ, аммо чӣ илоҷ, аз тақдир ҷои гурезе нест. дӯстон, ин қиссаро шунидаму дилу ҷигарам